озмуни ҷумҳуриявии дизайнер ва барномасози беҳтарин миёни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон барои дарёфти ҷоми ректори Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айне бахшида ба эълон гардидани солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия баргузор гардид. Зимни ҷанбасти озмун муовини ректор оид ба корҳои илмӣ ғолибонро шодбошӣ намуда тӯҳфаҳои хотиравӣ ба ғолибони озмун супорид. лоиҳаи ман культиватори хурдҳаҷми нармкунанда ва ғизодиҳандаи барои трактораҳои хурдҳаҷм мебошад, ки барои дар заминҳои назди ҳавлигӣ, назди идорагӣ ва дар гармхонаҳои хурд яъне ки ба кор истифода бурда мешуд. яъне ки дар як раванди технологӣ ду корро иҷро мекард. Якум нарм кардани заминҳо ва дуюм бошад нурии минералии хушкро дар замин дар қаъри замин ки дода медиҳад. бояд гуфт ки озмуни мазкур бо иштироки 60 нафар донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯи 4 номинатсия барномасозӣ бо татбиқи забонҳои муосири барномасозӣ, рақамикунонӣ ва иқтисодиёти рақамӣ, дизайнер ва сомонасозӣ бо татбиқи технологияи муосир, ихтироот ва навоварӣ дар ин самт бо нишон додани лоиҳаи таъминоти барномавии компютерӣ баргузор гардид. Дар фарҷом 13 нафар донишҷӯ соҳиби ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм гардида довталабони озмун корҳои омӯзишию эҷодии худро дар барномаҳои компютерӣ нишон дода супоришҳои аъзоёни комиссияро дар барномаҳои компютерӣ иҷро намуданд. Я заняла второе место в номинации «Дизайн и создание сайтов». Я представляю Российский таджикский славянский университет. Конкурс мне очень понравился, потому что были интересные темы. Нужно было выбрать на свободную тему. Я выбрала клининговую компанию, а также нам нужно было объяснить актуальность темы, сделать логотип, бренд, создать UX/UI-дизайн к нему и в конце выступить и объяснить наш проект. ҳамин тариқ ҷоми ректор диплом ва маблағи пулӣ барои ҷои якум 2000 сомонӣ, ҷои дуюм 1500 сомонӣ ва ҷои сеюм 1000 сомонӣ тақдим карда шуд. инчунин барои ҷойҳои ифтихорӣ ифтихорномаи донишгоҳ супорида шуд.